инак муроҷиат мекунем ба Азам Одинаев, намояндаи контент провайдери Зирвана, ва бигзор барои мо бигӯянд ки дар бахши сеюм саҳначаи ҳаҷвӣ кадом аз гурӯҳҳо соҳиби чанд холӣ шуданд? Инак Азамҷон, барои бахши сеюм овозҳо чӣ гунаанд? дар бахши сеюм гурӯҳи 01 Гурӯҳи маҳфилоро 43 смс гурӯҳи дуюм дуюм иштирокчиён, бале. очай Бика вазика 02 1 смс ғарибшо компания 03 03 52 смс арабшо компания 04 04 21 смс кайфулло ва масулло 05 05 1 смс шакархан 06 06 25 смс хандинкамол 07 07 хандин камол 103 смс азамҷон ташаккури зиёд мухлисони азиз, ва аз Азамҷон хоҳиш мекунем ки натиҷаи ҳамаи овозҳоро омода кунанд. ин замон мо тӯҳфаҳоеро ки барои он бачаҳое ки аз байни тамошобин баромаданд, барои шумо латифа нақл карданд, ҳамон тӯҳфаҳоро бояд бисупорем ва даъват мекунем ба саҳна Мустафо ва Авазро, агар хато накунам. ва тӯҳфаҳояшонро низ биёред. Чӣ буд тӯҳфаҳояшон? Чангкашак ва тафдон. Чангкашак ва тафдонро ба саҳна бароред барои Мустафо ва Авазҷон. Марамат, шумо ҳамин ҷоед. марҳабо, муборак шавад. Марамат. Чангкашак аз Мустафо биёр. Мустафо, табрик мекунем. Чангкашак моли шумост. Марҳамат бигиред. Як қарсак мезанем. Бар ивази як латифа чангкашак мо мегӯям хеле арзон ба даст афтод. ва иштирокчии навбатӣ тӯҳфаи хуб барои модарат мешавад. марҳамат, ин тӯҳфа аз они шумост Авазҷон. Марҳамат. Марамат. Як қарсак барои Аваз Муборак мезанем. бошад. Муборак бошад. муборак шавад. саломат бошед. Азамҷон, Азамҷон, мутаваҷҷеҳ бош. аз ҷои сеюм сар мекунем. се ғолибро фақат муайян кунем, ба се ғолиб тӯҳфаҳоро бисупорем. дигараш аллакай муҳим нест, ман гумон мекунам. азам аз ҷои сеюм шурӯъ мекунем. омода ҳастед шумо? омодаем. ҷои сеюмро гурӯҳи 01 ва 80 смс ишғол карданд. зери 01 гурӯҳи маҳфилоро буд ки соҳиби ҷои сеюм гардиданд. як қарсак мезанем ва ин гурӯҳро ба саҳна мехонем. марҳабо. барои супоридани ҷоиза барои саҳна коргардон Зиё Сафаровро даъват мекунем. ин ҷоизаро коргардон Зиё Сафаров ба гурӯҳи маҳфилоро месупорад. марҳамат. муборак бошад. коргардони лоиҳа Зиё Сафаров ин тӯҳфаро ба ғолибони ҷои сеюм месупорад. муборак шавад. ин тӯҳфа дивидиплеер ва маҳбора аст. ба назди мо калидҳои мошинро меоранд. марҳамат. бинандагони азиз арҷуманд, ҳозирини гиромӣ, қудуми ҳар яки шуморо ба ин толори зебо хайрмақдам мегӯем ва бисёр ин қарсакҳо барои ман буданд ё барои гурӯҳ? заҳматам мо кашидем, тӯҳфа ё гирифтан, қарсакам барои мо дареқ медорена. як қарсак ба хотири ман. хоб, ин бори нахуст буд мо як гурӯҳ кормандони телевизиони Сафина ва студияи Ҳамсадо, ширкати Ҳамсадо ки як студияи як ширкати бузург аст, хостем як бор барои шумо хандаро, шакли ҳазлро, шӯхиро дар ин ватани зебо як боло бардорем. ин бори нахуст буд. агар камбудӣ бошад ҳамчу коргардон ман аз шумо узр мепурсам. сари тазим пеши ҳар як шумо. раҳмат. ташаккур, саломат бошед. дӯстони азиз, бояд ба арзи ҳамаи шумо бирасонем ки сарпарасти асосиву ягона ва таъсисдиҳандаи ҳамин базме ки имрӯз шумо бо чашми худ дидед, ширкати продюсерии компанияи продюсерии Ҳамсадо мебошад. барои ширкати Ҳамсадо як қарсак мезанем. инак маълум мешавад ҷоизадори ҷои дуюм. марҳамат. дар ҷои дуюм аз рӯи смсҳо ки аст? ҷои дуюм ба гурӯҳи хандинкамон 07 ва 197 смс ишғол карданд. 197 смс
хандинкамон ба даст овард. Зери рақами 07 намояндагони ин ширкатро даъват мекунем ва барои супурдани туҳфа даъват мекунем директори маркази продюсерии ҳамсадо Комилҷон Сафаровро. марҳамат Комилҷон. салом мухлисони ҳаҷму хандаву зарофат. аз номи кулли дастандаркорони маркази продюсерии ҳамсадо ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. бигзор ба мисли ҳамирӯза дар лабони ҳар яки шумо ханда ҳувайдо бошад. суханро дароз намекунам, ба қисми ҷоизасупорӣ мегузарем. ташаккури зиёд. миннатдории худро ба ҳар яки шумо ва ба ҳамаи онҳое ки дар барномаи мо саҳмгузор буданд мерасонам. саломат бошед ва ҳамавақт ҳамсадои ҳамсадо бошед. ташаккури зиёд. ва инак фурсати аз ҳама асосӣ фаро мерасад. фурсати ҳамин фурсати гирифтани калиди мошин. марҳамат, мехостем барои мо бигӯед ки ки аст соҳиби мошин. ва барои азамҷон як дақиқа барои супурдани ин туҳфа мо даъват мекунем хайриддин зайниддиновро, директори корхонаи воҳиди давлатии тоҷикино. инак ин меҳмони азизро даъват мекунем ва аз азам хоҳиш мекунем ки ғолиби навбатиро, яъне барандаи ҷоизаи озмуни имрӯза, ғолиби ҷои аввалро муайян кунанд. марҳамат. ҷои аввалро гурӯҳи ғарибшо 03 ва 198 смс ишғол намуданд. танҳо бо як смс. пеш аз ҳама ман гуфтанӣ ҳастам ки ман боварӣ доштам, ин маълум буд ки бахтиёр раҳимов ғолиби ҳамин маърака мешавад ва соҳиби мошини 07. шуморо ман табрик мегӯям. муборак шавад. ташаккур. ҳамдиёрони азиз, мухлисон, ин мошини ғарибшо компания нест. ин мошини мухлисони ғарибшо компания. зинда бошед, саломат бошед. инак ҳамаи гурӯҳҳоро ба рӯи саҳна мехонем то ин ки шириниҳо тақсим шаванд. марҳамат. ҳамаи гурӯҳҳоро ба саҳна даъват мекунем. туҳфаҳои хотиравиро аз номи маркази продюсерии ҳамсадо ба иштирокчиёни шоу барномаи имрӯза месупорем. марҳамат. туҳфаҳоро биёред. марҳамат. тамоми ҳунармандонро ба саҳна мехонем. марҳамат. гурӯҳи маҳфилоро рӯи саҳна. очаи бика ва зика, гурӯҳи арабшо, кайфулло ва мастулло гурӯҳи шакархан. ва ҳамчунин хандинкамону ғарибшо аллакай рӯи саҳна ҳастанд. бале. дӯстони азиз, таманноёнро дорем ки ҳар лаҳзаи шумо ба шодиву сурур гузарад ва ханда ҳеҷ гоҳ аз лабони шумо канда нашавад. то дидори дигар дар паноҳи худованд бошед. худоҳофиз. ҳамсадо бошед. мо бо ҳамсадо ҳастем, ҳамсадо бо мо ҳаст ва даъват ба миён меоварам ки доимо бо ҳамсадо бошем. дар ҳақиқат озмун аз рӯи адолат буд, озмуни одилона буд, озмуни оқилона буд. бо ҳамсадо бошед ва бо ҳамсадо бимонед. бо ҳамсадо бошед. пеш аз ҳама ба ширкати ҳамсадо миннатдории хешро баён мекунем ва мо ҳаҷнигорҳо, ҳунармандон мехоҳем ки ҳамин гуна чорабиноҳо тез пешкаши мардум гарданд. албатта ин корро ширкати ҳамсадо тавонист ва иншоаллоҳ боварӣ дорем ки
дар оянда низ ин корро метавонанд ва ин гуна тӯҳфаҳоро пешкаши ҳунармандон мегардонанд. ҳамсадои дили тоҷику тоҷикистониён аст. бо ҳамсадо бошед.